салом алайкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародарон ҳама каса хуш омадед ба канал. Дар навори имрӯза якчанд та мошин қабул кардем ки пешкаштон мегардонем. Хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, ҳатман лайк гузоред ва каналро обуна шавед ва фикрҳои худро дар комментария нависед ва ба шумо чӣ хеле мошини таркиб боша бародарон нависед, ҳатман дар наворҳои оянда ёфта пешкаштон мегардонем. ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ки реклама дошта бошед, рақамҳо рӯи экран дар WhatsApp ҳастанд, метавонед ки сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман пешкаши харидорро мекунем. Як бор дига хоҳиш мекунем бародарон ки дастгирии моро фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналро обуна шавед ва видеоро ба ёру дӯстонатон равон кунед. Мо бошад навора сар мекунем. Opel Vectra B аст бародарон, яъне дути, солаш 96, сӯзишвориши гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. Бародарон чӣ хеле ки навора мебинед, краскаш тозаи, мотор коробка ходои соз, состояние мошин на ходу ҳамаш 100% кор мекунад. Утилизатсия дора, ҳуҷҷати солонашам ҳаста, баллонаш 70-80%, аккумулятори нав дора. Мошин қарор дорад бародарон дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ. Нархша 36 000 сомон мега, харидори аниқ боша бо камтар муомила дора. Касоне ки харидор ҳастед, рақамро рӯи экран занг занед, маълумоти паррактар ҳисоби мошини дастрас кунед ва дастгирии моро баромадарон фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналро обуна шавед. Раҳмат барои дастгириятон. мошини дигари мо бародарон Opel Astra F дар кузуфи седан ҳастед, солаш 93, сӯзишвориш бензини газ бародарон, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин тоза бародарон, состоянияш хубай, мотор коробка ходовой 100%, мошин на ходовай. Утилизатсия дора, авиачот силмат кардаги мошин. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нархша 24 900 мега, бо камтар муомила дорад. бародароне ки харидор ҳастед, рақамро рӯи экран занг занед ва касоне ки мошин, хона, замин, квартира чизе бори фурӯхтан ки реклама дошта бошед, дар номерои мо WhatsApp ҳаста, сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман реклама мекунем. мошини навбатӣ Volkswagen Golf ҳастед бародарон, солаш 99 сола, сӯзишвориш бензини холӣ, объем мотор 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин состоянияш хубай, на ходу, ҳамаш 100% кор мекунад. мотор коробка ходовӣ беҳтарине, краскашам тозаи, ҳуҷҷатош 5 моҳ дига моҳлат дорад, таъмироткаш бора 3 моҳ. мошин бародарон бе расходу камодия, фақат мегири ҳавӣ мекунӣ. ҳамин багажаш бародарон камтар, ҳамун рӯшкаш мега шикастагии тамом, дига ягон расходи зиёдӣ надорад. Айни ҳол қарор дорад дар шаҳри Душанбе. нархша бародарон 35 000 сомон мега, камтар савдо мешавад танҳо дар назди мошин. касоне харидори аниқ ҳастед, рақамро рӯи экран муроҷиат кунед. мошини навбатии мо бародарон Opel Vectra аст, солаш 93 сол, сӯзишвориш гази бензин, кузов седан, объем 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародарон 100%, ягон камбудӣ надорад. сабаби фурӯхтанаш сарошна сум дар кошидаги, ба ҳамин сабаб фурӯхта мешавад. қарор дорад дар кони бодон бародарон, нархша 25 000 сомон мега, бо камтар муомила дорад. касоне харидор бошед, барои маълумоти паррактар ба даст овардан, рақамро рӯи экран занг занед ва дастгирия бародарон фаромӯш накунед, ҳатман лайк гузоред ва каналро обуна шавед. мошини дигари мо бародарон Matiz ҳастед, солаш 99 сол, сӯзишвориш бензин, мотор 08, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародарон кам расходакай, состоянияш бениҳоят хубай, краскаш нав, тоза, мотор коробка ходовӣ 100%, салоншам тозаҳай. айни ҳол қарор дорад дар Панҷакент, нархша 20 000 сомон гуфта истода. харидори аниқ боша, мега биё мошина бина, бо камтар муомила дорад. касоне харидор бошед, рақамро рӯи экран занг занед.
мошини дигари мо бардорам Мерседес ҳастаст. Солаш 94, сӯзишвориш газу бензин, кузов седан, объем 1.8, коробкаш механик, ҳолатиш хуб. Состояние мошин бардор бениҳоят хуба, 1 сола ҳуҷҷат дора. Мотор, коробка ходовой 100%, краскаш тоза, утилизатсия кардагай. 4 дар электропакет, кожаный салон. Состояние мошин чӣ хеле гуфтем бениҳоят хуба. Фақат мегири бародар ҳайр мекунӣ. Қарор дорад дар шаҳри Душанбе, наша 35700 мегӯяд. Харидори аниқ бошад биё мега ай пеш мошина бинам, бо камтар муомила дорад. Бародари азиз, касони харидор ҳастед, рақами рӯйкунанда занг занед. Ин буд якчанда мошине ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихи мошин, хона, замин, квартира чизе бораи фурӯхтан ёки реклама дошта бошед, дар номрои мо WhatsApp ҳасташ, сурат ва маълумоташро равон кунед, ҳатман рекламаш мекунем. Раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешраи мо аст. Хайр то наворҳои оянда.